مادر کی برای من دوچرخه میگیره؟ میگیریم بچه جان، خدا خواهد میگیریم. مادر اما دوچرخه دارد، ما کی میگیریم؟ خدا خواهد میگیریم. ولیش салом худоҷон. ҳама бачаҳои ҳамсоя дучарха доранд, велосипед. ман надорам. ҳар бор ба модарам гӯям, модарам мегӯяд худо мерасонад, худо хоҳад мешавад. худоҷон, ба ман дучарха тӯҳфа кунед. муҳаммадҷон, мактуби ту ба худо расид. ин дучарха барои ту. муҳаммадҷон, акнун аз худо барои ман фарзанд талаб. парвардигори меҳрубон, бахшандаи ҷону ҷаҳон, ба ҳар каси фарзанд талаб фарзанд расон, фарзанд расон. духтар бувад ё ки писар, фарзанд расон, фарзанд расон.